китоби навбатие ки дар саҳифаи 1000 китоб маълумот медиҳем, ин овезгоҳи овози Бозор Собир. овезгоҳи овоз китоби 12-ум дар силсила китобҳои сисолагии Истиқлолият аст. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2019 нашр шудааст. китоб аз 240 саҳифа, яъне 15 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои даруни китоб якранг буда, муқовааш ранга мебошад. китоб бо сифати аъло дар матбаъи ҷамъиятии саҳомии пӯшидаи Ганҷ нашриёт бо теъдоди 10,000 нусха чоп шудааст. ашъори Бозор Собир аз сарчашмаи софу зулоле бо исми Ватан маншаъ мегирад. ҳар гард хоки диёр, ҳар қатраи чашмони поки Ватан, ҳар сангу мазори Тоҷикистон барои ӯ азиз аст. талош мекунад эҳсоси пок ва азизу накӯи ватанпарастиро дар қалби хонандаи худ ҷо созад. дар иртибот ба саҳифаҳои пурхуни таърих ва шаҳрҳои қадимаи тоҷикон бо дард мегӯяд. аз хандаи тифли нав ба дунё омада ба вуҷуд меояд. аз хандаи тифли нав ба дунё омада ба ваҷд меояд. аз истиқлолу ватандории имрӯзи тоҷик ифтихор мекунад. Бозор Собир 20 ноябри соли 1938 дар ноҳияи Файзобод чашм ба ҷаҳон кушодааст. баъди хатми донишгоҳи давлатии Тоҷикистон 1962 корманди рӯзномаи Маориф ва маданият, мудири шуъбаи маҷаллаи Садои Шарқ, мушовири шуъбаи назми иттифоқи нависандагони Тоҷикистони депутати халқии Тоҷикистон буд. аз соли 1973 узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ 1988 ва ордени Стораи Президент 2013. муддати дар шаҳри Сиэтли, Амрико зиндагӣ ва эҷод кард. соли 2013 ба ватан баргашта дар корҳои адибиву ҷамъиятӣ фаъолона ширкат варзид. 1 майи соли 2018 дар Амрико вафот кард. бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷасадаш ба ватан оварда дар оромгоҳи Лучоb ба хок супорида шуд. ин китоб барои онҳое ки мехоҳанд ба иҷодиёти Бозор Собир шиносоӣ пайдо кунанд дастури хубест. китобро аз мағозаҳои китоб метавонед дастрас намоед. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи китоби овезгоҳи овози Бозор Собир. новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст. зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст, ин китоб мебошад. китоб хонед ва бо мо бошед. пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед. хайр дӯстони азиз, то нашри навбатии саҳифаи 1000 китоб.